ينسيك لا تتذكر سلام على من يشكر لما تذل روحك قل يا ربي يا معز. ассалому алейкум тамошобинони азиз, умедворам ҳамагитон хуб астен. хуби шумо орзуи ҳамешагӣ ман аст. дӯстони азиз, дар инҷа боша шавҳарам лула кабоб кардиста дар духовка мепазем кани чӣ хел мебия. яъне хе маҳсулотое ки дар мо дар кора фарш, пиёз, помидор андохтан дурушта, переправаҳо, баъд қаламфур андохтанша. хай видеоро то охиша тамошо мекунем кани бибинем чӣ хел омад лула кабоб. фаршмон тайёр шид. тамошобинони азиз, хушрӯ карда аралаш кардан ҳама чизое ки дар нушта дар кор буд андохтан шуд. ана михел карда дар сихи шашлик тазак михел карда тайёр мекунад. баъдан дар вай паднос мемонаду ҳамин падносиш қати дар духовка мепаземша. тамошобинони азиз, ози ҳамаша тайёр карда мемонад. тамошобинони азиз, дар паднос ҳамашана мехел карда мондем. дар онша картошка, болгарский, помидор ваёша мондем. дар анаи листи вай бошад духовка вая мондем. картошка камтараки дига лула кабобон зид карда барян картошку мемонем. ҳамашон дар духовка мемонему мепазам ждат мекунем то тайёр шиданша. тамошобинони азиз, ин хӯрокҳоро барои шумо тайёр кардан шавҳарам дар хона буда. хеле ки мебинед дар чанд видео мондагиам хӯрокҳое ки шавҳарам тайёр мекуна. хат навишонда фақат хучон тайёр мекунад мода хӯрок. дар ҷа боша ман камтарак салат тайёр мекунам. салат монда хай помидор, пиёз, болгарам ха чизо салат тайёр мекунем. боз камтар пиёз вай мекунем, адени реза мекунем барои рӯи шашликҳо мона бигирем. тамошобинони азиз, хӯроки мо тайёр шуд. ана ҳамин хел омадак ба ҳам падносиш гирифта оварда рӯи дастархон ва мондем. видиш беҳад фасон маззаша мечашем кани чӣ хел омадаги соки помидор буромадаги ҳамаш я аҷоиботи бинхай. картошкамонам пухтак. тамошобинони азиз, намо аллакай намози шом шуд. шома гуфтам ба мо иштиёи таом, кадоми худеса ба ваё ҳам иштиёи таом. дар ҷа боша ай мактаб омадиста будум. муниса ай мактаб гирифтум, хона омадиста будум. пешои падезу дайнаим гилои тулпанора бини че хушруф вай кадиян шукуфтиян. дамо нав бигем баҳор шудак. дарахту нав гил кадан, нав бар кадиян. гилои зардакам ма буромадай хушрӯ як аҷоиботу хи. баъд дида ҳавас када сиёнкашон кадум. акшмодам нишон дадистам тамошо кунешона хай. дар тоҷикистон бигем уже баҳор гузаштак, тобистони гармия, дамо нав баҳор шида. ҳама чизо нав гул када, нав барг кадистиян.
دوستان عزیز، ماه شریف رمضانم آخرین روز شد. ماه شریف رمضانم گذشته تیز، نفهمیدیم که چه خیلی گذشته روزا رمضانم گذروندیم. نصیب کرده باشه پگه ایده و همتون ایدی می اومده گیره تبریک میکنم. ایده همگیتون مبارک باشه. خدا کنه تو رمضان دیگره تو ایده دیگره همه ما و شما را برسانه. خیلی مردم خوبی مسلمانی روی دنیا در پناه خدا باشین. تا ویدیوهای آینده خداوند همگیتون نگهبان باشه.